سوزی براتشکا سلامتی خوبه به طرف اینجا خیلی خونه بیو دیگر یارد نخوانم گلی نارد نخوانم. چرا با دخترها عکس‌های چی بود؟ عکسای بزیب میفرستی. طریق одноклассник Мунис Иброҳим عکسی دیگر یارد نخوانم. پاسخی انیق را میگوید چی است؟ مردی که از شوت دختر کتگی میکند چی؟ مرد میشماره. هیچ با که ندارد خوردم بگی. در کشیلا که چند سوم داری؟ چند سوم پول داری؟ برات حساب کن. 100 сомон дар ин ҷо будааст ва Мунис варианти дурустро посух гуфтанд. ҳазор раҳмат. худованд дар касбу коратон доруҳои алҳадая ба намуди капсула ва равған ки ҳатто ҳабиб нурмагомедов тавсия медиҳад ба шумо пешниҳод мекунем ки барои нест кардани кирм баровардани риш ва мӯйсар ва протеини бца зиёд кардани вазни бадан дарди меъдаю безурётӣ доғҳои сафеди пӯст ва хубтар кардани биноӣ кӯмак мекунад. доставка ба тамоми шаҳрҳои русия. дар шаҳри москва ва санкт петербург офисҳои калони ин ширкат қарор дорад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. ассалому алайкум тамошобинони азиз. инак боз барномаи гапгапшоу бо шумо ман ҳастам Рустам Азимӣ. дар барномаи мо қарор дорем ки аз чеҳраҳои муваффақ сарояндаи умедбахш Мунис Иброҳим. пеш аз ҳама хуш омадед ба студияи мо. настроение чӣ хел? зиндагиҳо ҳама хуб? чӣ проблема доред? Проблема саат воз ягон проблема надорам. чой ё қаҳва? мебуд зоб мешидине ки надори ё чико кунем. ба ин чои кабуд биёрем. Не чой кабуд, не чой сиё. нимаиш Драга мегане чой. дурагаш биёрем. то омода шудани чой Мунис Иброҳим шарти барномаро мефаҳмонем. барномаи мо аз 5 шарт ва 10 савол иборат аст. азбаски дар барномаи мо саволҳо аз ҳаёти шахсии шумо ҳастанд, шумо ҳақ доред ки онро дар назди тамошобин кадомеш писанд аст ҷавоб диҳед, кадомаш писанд нест бо ин оташфишонак дар пеши назари тамошобин оташ занед. розӣ ҳастед? ман фикр мекунам ки саволҳо ба иззати нафси шумо намерасанд ва шумо як ҷавони чусту чолок ҳастед ва ба ҳар як савол посух мегӯед. ҳамин хел не? шурӯъ мекунем. аз шарт шурӯъ кунем ё ки аз интихоби суолҳо? Фарқ надорам. биёед гиред. ҳамин? бале. бисмиллаҳ. ва ин шарти бозии мо ҳамин аст ки чӣ саволе ки омада бошад шумо бояд аз уҳдааш бароед иҷро кунед. чиз гуфтааст? айсонда ки дар кашило ки чанд сум дорӣ? Чанд сум пул дорӣ? Барот ҳисоб кунем. оҳо, шарт чунин аст. дар кашлоки Мунис Иброҳим чӣ миқдор суме ки ҳаст мебурорем ва мебинем. тамошобинони азиз мебинем. Кумак кашило мабинем чанд қасм дорам. хоб кам ку? ма боем. Бубрам шу. марҳамат ҳисоб кунед, вай то тангаша ҳисоб мекунед. картаи душанбеситӣ ҳам доред ба фикрам. дар он чанд сум аст? Нераби. Хисоб кунем. ҳисоб кунед. 100, 200, 300 сомон пул аст. Кам будай ку. 20 сомони дигар дар кунҷи вай будай. рақамҳои телефон аз они духтарҳо. Я духтарам нест. 5 сумӣ ҳам буроред, чар надоред. 5 сумӣ даридагӣ ҳам буд. баракати кисам. Мунис Иброҳим айни ҳол 320 сомонӣ. Не да картам будум. чанд сумӣ дигар? Хайду. честна гап. Честна махфия. 320 сомонӣ пул доштанд ва ин ҳам як шарт буд ки Мунис тавонистанд ки дар пеши назари шумо нишон диҳанд. интихоб мекунем аз суолҳое ки дар ин ҷо ҳастанд. марҳамат. шумо ҳаме ки фаҳмида амира боло намунде на? ё шам бояд бигирем? вай шарт аст. агар хоҳед аввал шартҳоро шурӯъ мекунем. агар ки не суолҳое ки дар ин ҷо ҳастанд
ба ин ҷавоб медиҳед. айҷа сар кунӣ. марҳамат. хе дуруш абина мумкина? ҳатман. ба ғайри ҳамун дутае ки Инамҷан, ин ҳам ду таиш ки ба фикрам чизе дорам. қутии сеҳрнок мегӯем. дар дохили ӯ тамоми чи ҳаст. ман фикр мекунам ки савол ба иззати нафси Мунис намерасад ва посухи аниқро мегӯяд. Чи аст? марде ки аз шоти духтар катагӣ мекунад, чӣ? мард мешуморед. Марде ки аз шоти духтар катагӣ мекунад. имрӯзҳо аксари духтарҳо ба хотире ки ишқи ҳамун бачая яки дили ҳамун бачая ба худ ҷалб кунанд бо пул мехаранд. яъне пул медиҳанд ёки ба тамошо мебаранд, аз кисаи худ расход мекунанд. яъне дар ин ҷо омадааст ки агар марде ки аз ҳисоби зан мехӯрад шуморо мард меҳисобед. назари ман мея ки ҳеҷ боки надорад хӯрдан бигӣ. яъне шумо гуфтан мехоҳед ки он чизе ки дод бояд адказ накард. Хай ки зависта ба он бача худаш мекунад. кампирҳо як матал доранд медонӣ? додан гир додан табиги задан таб гирез. дуруст аст. ин суол ва посух гирифтем мо. биёед суолҳои дигарро Мунис мекушоянд, мехонем ва мебинем ки чи аст. бешадар бутун ки чота маъқул намешава. ба хотире ки ҳам бародар мефаҳма хуб нест. ман фикр мекунам ки Мунис баъд Поли. аз тамом шудани барнома чӣ будани ӯро ба дӯсташон мегӯям. ҳамин хел не маҷбур намекунем ва Мунис нахостам посух биҳанд интихоби дигар суолҳо. ишам оташ мезанем. агар хе суолҳои моро оташ задан ин чӣ хел мешавад ва тамошобино мухлисони шумо нороҳат мешаванд ки чӣ суол буд ки посух надод. барои ки чи гап зада наметавонам да. дуруст аст. хай биёед боз мегирем. биёед аз шартҳо шурӯъ кунем. аз шартҳо. боз ягон шарти дигарро Мунис иҷро мекунанд ва мо аз шартҳо шоҳид мешем. бача исми хати касе аст ки хонданаш қина. агар ман кӯмак кунам метавонед ҳамин суханҳоро аз ҳамин ҷо. мата бихом босни хатай. дар ин ҷо суол чунин аст. ба Илҳомҷон Шодиев яъне Мугамбо занг зада изҳори ҳамдардӣ намоед. зангиш намегӯ. албатта занг занед, як ҳамдардӣ кунед, барое ки мо бисёр мушоҳида кардем просмотрош назар ба моҳои дигар тамоман афтидааст. чӣ сабаб шуд? шояд сафаре ки ба наздикӣ ба Туркиё карда буд аз он ҷиҳат бошад. мо кур мекунем. Мугамбо телефоншуро набароштам ва то охири барнома интизор мешавем. агар ма бо ту занг заду монд ҳатман посухамонро мегирем. биёед интихоби дигар суолҳо. хоб посух мегӯед. чӣ бар? ман ҳамин қадар хондам ки чаро ба духтарҳо аксҳои чӣ буд аксҳои безеб мефиристед. нахоҳам хед. дар ҳақиқат шумо мефиристонед. не далел факт хоҳед мо ба шумо пешниҳод мекунем. тамом пешниҳод кун. аниқ аз коргардон хоҳиш карда мешавад телефони маро биёранд ва дар тариқи одноклассник Мунис Иброҳим акси биёед шартҳоро интихоб кунед. Самандар безеб шуд. хоб дар даруни қутии сеҳрнок чанд миқдор пул аст? вариант якум 170 сому, варианти ду 100 сому, варианти се 200 сому. яке аз ҳамин вариантҳоро интихоб кунед ва посухи дурустро ба тамошобин гап занед. фикр кунед. агар шумо вариантро дуруст гуфтед аз уми канали Меҳроб мо ин маблағро тӯҳфа мекунем. варианти ду варианти ду агар ҷавоб нодуруст бошад ҷавоб нодуруст бошад хат мунш биса бояд казгада пешниҳод агар дуруст бошад дуруст бошадам аммо айхадад. чун тамошобин худ шоҳид буданд ки Мунис Иброҳим бо забони худаш гуфт ки чӣ қадар пуле ки бошад вариант дуруст ҳам бошад маблағи худи ман аст.
100 сомон дар ин ҷо будааст ва мунис варианти дурустро посух гуфтааст. азор раҳмат. худованд дар касбу коратон. биёед интихоб мекунем суолҳои дигарро. ман фикр мекунам суолҳо кам мондан ва посухро аз шумо мешунавем. خب беҳтарин аст. суол ман фикр мекунам ки аз будаш мебароянд мунис ва ҳамаро қоил месозанд. ҳамин хел аст. ما بود نمیشه شنفهمیدم بود تو بخون суруде доред бо номи дигар ёрад нахонам. онро ба шакли эстрада шашмақом ва реп сароед. ин шарт аст ва шумо бояд аз ӯтаи шарт бароед. мешунавед. دیگر یارد نخوانم گل نارد نخوانم دیگر چو شامی بزمی شبی تارد نخوانم با چه خیلی بخونم شد дуюм жанр шашмақом аст. دیگر یارد نخوانم گل نارد نخوانم دیگر چو شمی بزمی شبی تارد نخوانم беҳтарин буд. биёед так ма шашмақом қамитам биёед варианти сеюм тарзи хондани ребро маҳз ҳамин сурудро мешунавем. دیگر یارد نخوانم گلی نارد نخوانم دیگر چو شمی بزمی شبی تارد аҳсан. мунис тавонистанд ки ҳам ба жанри шашмақом ҳам ба жанри эстрада. қатире қатури наёмад агани репа ма шуру мехонам яъне аз ин бармеояд ки мунис метавонад ки дар кадом жанре набошад суруд сароянд. азбаски тамошобини мо зиёдаш ғарибон ҳастанд ва бисёр менависанд ва хоҳиш мекунанд метавонед 4 мисра дар васфи ғарибон суруд сароед. як суруди ғарибӣ барои тамоми ғарибоне ки дар шаҳри Москав озод мешунавем. ғарибу бекасу бечораям ман дур аз ёру диёр овораям ман ба ёди модари дилсӯзи пирам ҷигархуну дили садпораям ман ба ёди модари дилсӯзи пирам ҷигархуну дили садпораям ман алоe вой худои офаридгор мисоли мо ғарибонро нигоҳ дор алоe вой худои офаридгор мисоли мо ғарибонро нигоҳ дор. мо низ худо мегӯем ки тамоми муҳоҷирони берун аз ватан ба ватани мо баргарданд ба назди азизонашон ва боз рӯзҳои хурсандиро якҷоя бибинанд. биёед интихоби суолҳоро боз ба шумо ҳавола мекунем ва мешавем. вай шарт аст. савол хубтар аст. ба фикри ман саволҳо зиёд ҳастанд. ман фикр мекунам ки ҳар як нафар чӣ замони мактабхонӣ ва ё чӣ замони донишҷӯӣ як лақаби хос дорад ки ҳамагон мегӯянд механданд. лақаби Мунис Иброҳимро мехоҳем донем. рост я ман лақаб надоруму яки мара хурди ам падарам мусик мегӯям ва интихоб мекунем бо суолҳо. намеш вазмин турция чизи дорад чи мо худ шоҳиди зинда ҳастем ва агар Мунис хоҳам посух гӯям. мо касеро маҷбур намекунем ва шарти барномаи мо худ ҳамин аст. яъне ба иззати нафси шумо мерасад. бале канаст биёед шартро интихоб кунем ва боз мебинем ки дар он шарт чи аст. самҷони саволора та биҷо меёбӣ албатта дӯстони шумо мухлисони шумо ба мо мефиристанд ва моро дар қоғазча менависем. оҳо қутии сеҳнокро пеш мегузорем ва мебинем ки қутии сеҳнок анамин қутии сурх аст ва бисёриҳо инро намедонанд ки дар дохилаш чи аст ва мо ба шумо мегӯем. дар қутии сеҳнок чӣ намуд ҳашарот аст? агар ҷавоби дуруст додед ба шумо 100 сомонӣ пул медиҳем.
ахирам сатсмара метем чи ҳа? ҳамин сатсумае ки шумо ба мо бахшидед маҷбурем ки боз ба шумо тӯҳфа кунем. Агар аз угдаи шарт бароед ва чӣ будани онро дуруст гӯед. Дар дуния меам хел бикушем бинем намешава. Не, аввал мегӯед, баъдан мекушем якҷоя. чӣ аст? Бародари азиз муша. агар муш набошад? Муша. агар муш набошад? Муш. раваду пишак бошад. Пишак деҷа намехеҷа бародар. чӣ хел пишак чӯ майда ҳастанд? Манами муша. розӣ ҳастед? Аво кушуша. аниқ? Ани. пас мо ҳавола мекунем ба худи Мунис Иброҳим ки онро кушояд ва ба назари тамошобин нишон диҳад. марҳамат кушоед. Намекасам. кушоед. яке кушоед. Ич будай ку. Мунис Иброҳим дар ҷавоб ғалат карданд ва дар ин ҷо калаи гусола гуфтани ҳашарот аст. Чия? Чия? این درنگ چیه اینه خیلی؟ мунис аз удаи донистани ин шарт набаромаданд ва бой доданд. биёед суолҳои дар ин ҷо монда, хатми ки брида будам ҳамун баҳс шуд чи. яъне дар ҳақиқат онро бахшидедам. бале. хоб. суолҳо кам монданд ва мешунавем ки дар он чӣ навишта шудааст. дар канали Мунис Иброҳим чаро худатон дар пранкҳо ва ё суҳбатҳо иштирок намекунед? умуман сояи Мунис Иброҳим дар канали худ дида намешавад. сабаб чист ва чаро ширкат намекунед? ва сабаб ҳамие ки ма осигап як 3-4 клипи нав кардистам. мехоҳам ки клипома партому баъд бундан нақша дорам ки як се филми кӯтоҳак. филмҳо яъне тарбиявӣ бошад тарбиявӣ ё ошиқӣ, драмавӣ? бале. ҳамин чизоро худо нахоста бошад рӯзои наздик аз канали аз канали худам яъне Мунис Иброҳим офитсиал тамошо мекунед иншалло. пас интизор мешавем саҳнаҳои тарбиявӣ ва клипу сурудҳои Мунис Иброҳимро. суоли дигарро интихоб кунед ва бубинед ки дар он чӣ навишта шудааст. шумо метавонед. дар ин ҷо навишта шудааст тақлид ба овози Мугам бокунед. Сузи братишка, саломати хубе ма тарафти инҷо. Хай хона биё. айнан овози Мугамборо мо шунидем ва аҳсан мегӯем ба Мунис Иброҳим ки чӣ шарте буд ва чӣ суоле буд посух гуфтанд ва суоли охирин ҳаст ва Мунис Иброҳим иҷозат ба шумо ва кушоед мебинед. хоб. инро ман фикр мекунам садҳо мухлисони шумо Мунис Иброҳим сарояндагиро бас карду блогер шуд. магар пули блогерӣ калонтар аст? дар воқеъ ҳақиқатро мегуфтед. маро сига блогер нестмо. хая ки ҳар як санъаткор ба худаш канал дорад. на ҳар якташ муваффақ аст, бале вале канали шумо ман фикр мекунам ки хеле ҳам маҳбубият дорад байни тамошобинон. чия ӯ канал ако пуле намета ки хона бихарӣ ӯ мақсад мошин бихарӣ. бародари азиз не хая ки блогер не хай мақсад ҳар як санъаткор канали хича дорад. худо хоста бошад клипома ки кардам рӯзои наздик ҳамаша аз канали худ мепартозам. яъне чанд муддати охир Мунис Иброҳимро мо намедидем. аз пайи чӣ корҳо машғул будед? дар куҷо будед? пай эҷод, пай тиҷорат. махфӣ набошад дар кадом соҳа тиҷорат мекунед? хай махфиш мекунем. себ мефурӯшед? дар аруба. ҳамиам бохабарай. ва Мунис Иброҳим дар ҳақиқат қоил мешаванд ки аз пайи эҷод буданд, аз пайи офаридани сурудҳои тару тоза буданд ва рӯзҳои наздик онро якҷоя хоҳем шунид. Мунис Иброҳим як хоҳиши дигар аз шумо дорем ва бо ҳамин мехоҳем ки барномаро ҳусни анҷом бахшем ва илоҷаш бошад аз суруде ки то ба ҳол шунаванда нашунидааст 4 мисра замзама мекардед. як суруди нав дорам насибка бошад рӯзои наздик клипашро сабт мекунем.
همون سودا برای شما میخونم. марҳамат. من از هوای به تو بیزارم، به بودنت یک عمر بیمارم، بالاتر از جانم عزیزی من، دوست دارم دوست دارم. بدونی تو مدانی میمیرم، من با هوای تو گرفتارم. تمامی دنیای من این حرف است، دوست دارم دوست دارم. ин буд як барномаи гарму хушоям бо мунис иброҳим дар барномаи гапгапшоу. бо шумо будем ман рустам азимӣ дар канали меҳробпуро. دوستان عزیز با کانال رستم جان عظیمی ابونه شوید. بهترین صحبت جالب دارد، میتونید تماشا کنید. ҳамчунин ба канали мунис иброҳим обуна шуданро фаромӯш насозед, зеро дар он ҷо ҳам саҳнаҳои тарбиявӣ ва ҳам пранкҳои ҷолиб ва суруду клипҳои худи ӯ нашр мегарданд. бо мо бошед ва мо ҳамеша бо шумоем. زنده باشید.